Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба влоги нави мо. Инҷо ман молу маҳсулоти Фаберликро, ки харидорӣ кардам, обзор карда истодам, яъне ки распаковка чек. Ана дар компанияи Фаберлик на танҳо зубной паста, гель для душа, шампунь для волос, маска для волос, собунҳо, мебинед, чӣ навзакак. Ман ин хел парфюму духиҳо, боз ин хел дезодорант, тушь для ресниц, помада, духи Мурмур ду намуд. Баъд ин хел кушон, зубная паста. Хай, инҳош чизои занона, канали ман занона аст. Танҳо барои занҳо. Мана инҷа ин хел Аромания, бергамот, мана ҳамашта Фаберлик нависондагиай. Компанияи Фаберлик бо нуфуз ширкат, ширкати Россия. Ҳамаша шумо напрямую аз завод, бе ягон посредник, скидкаҳои беҳтарин киди харидорӣ мекунед. Ана ин средство для очищения ванной комнаты, мана инаш средство барои чистки духовкаю, плитаю, ҳама дегу, кастрюлю, посудаю, ҳамаша сабсафеди хушро карда метиҳад. Агар хел равғанулуд шуда, зардча мешавад ку посудаҳо. Ана ҳавайба. Хел лакчаҳошам аст, ин детский, серияи детский барои духтарҷонам Амина заказ кардам, ки хурсандӣ кунад. Мана ҳама чиз ҳаст. Инҷа тамоман як фоизи молу маҳсулотҳо. Ба ғайр аз ин шумо метавонед либоса, яъне ки пӯшока, бачагонаю, занонаю, мардона, пойафзолҳо, стиральный порошок, бениҳоят зиёда аз 10-12 ҳазор номгӯи молу маҳсулотҳо ҳаст. Ҳамаш, аҳамият дед, дорои сертификати халяль, мана значокаш ҳаст. Мана ҳар якта молу маҳсулотанда значоки халялаш ҳаст. Ин очень важно. Мана барои мо, апо, хоҳарои мусулмон, бениҳоят муҳим. Анакнун эътибор диҳед. Айни ҳол мо дар каталоги рақами 6 қарор дорем. Мана аз 31-уми март то 20-уми апрел идома мекунад. Агар шумо дар ҳамин аз 31-уми март то 20-уми апрел регистрация шавед, дар компанияи Фаберлик номнавис шавед ва ба миқдори 1,5 ҳазор рубл, агар дар тарафи Россия бошед, аз тарафи Тоҷикистон бошед, ба миқдори 230 сомон ба нархи каталог харид кунед, агар мана ин набора 1 рубл ба получать мекунед. Барои маълумоти муфассал рақамҳои ватсапи ман ба нависед, рӯи экран мегузорам. Мана инаш мужской набор, мана для него. Вот. А инаш бошад женский набор. Инҷа мана сета комплект. Дезодоранташ аст. Мана ин духичаш аст, мана сабои гирон гаштан бениҳоят удобно. Мана инҷа подробно нависондагӣ: парфюмерная вода 30 миллилитров, гель для душа и дезодорант спрей. Ё занона, ё мардона. Ҳамин хел тӯҳфаҳои беҳтаринаш аст, маркетинг плани беҳтаринаш аст, ки айрӯи ҳамон чени меҳнати кардагиатон пулҳои калон, маошҳои калонро сари ҳар як 21 рӯз аз хона набаромада метавонед, ки дар баробари нигоҳбини фарзандо, корҳои хона харидорӣ кунед. Вақте ки шумо номнавис шуда, регистрация мешавед, шумо автоматически 20% шумо аз нархи дар каталог буда скидка мешавад. Агар шумо хоҳиши кор кардан ва соҳиб шудан барои маблағҳои калонро дошта бошед, ба рақамҳои ман нависед, ба командаи беҳтарини худам даъват менамоям, ҳамаи нозукиҳои корро меомӯзонам. Мана хел боз купонҳо медиҳад. Мана каталог ҳамаш ҳаст. Мана ин чизҳои занона бо кремо, SPF-аш ҳаст, мана очкиҳо барои тобистон, ин хел шляпаҳо, мана тень, палеткаша бинед, чӣ хел хушрӯ, тушо, мана подводка, ҳама чизаш ҳаст. То ҳатто посудаҳошам ҳаст. Посудаҳошам ҳамин хел ба зеб. Мана ин духии Мурмур, мана ду намудаш ҳаст инам. Мана ин розовенькиш, ин ҳамин хел бӯш нежный, камтарак ноткаҳои мана кокосаш ҳаст. Сони сливочный белый шоколад. Ҷудоям нежненький Мурмур. Ина бинед, мило, хеле мило. Баъд мана ин чёрныйш буромдагӣ, сиёҳаш, ин новинка. Новинка буромдагӣ. Инам основные ноташ апельсиновый, там цукаты, манго и шоколади талх, горький шоколад. Ҳар якташам бениҳоят бӯи базеб дорад. Мана ман каталоги гузашта первый шаги худама гузаштам ва намин духии Мурмури, мана ин сиёҳаша ман тӯҳфа гирифтам 1 рубл ба. 1 рубл. Ай тарафи Тоҷикистон бошед, 10 дирам мешавад, ба фикрам, 1 дирам мешавад, 10 дирам, ба фикрам. Ана инаш заказ шудагӣ, инаша худам заказ кардам. Инаша ман пештар заказ карда будам, истифода карда истодам. Хеле бӯяш нозук. Ана баҳ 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 баҳ, чӣ хел бӯи базеб. Ранги ҳамин бӯи кӯдак аст. Ина ҳатто духтарчи ман Аминаҷон 4-сола аст, хеле дӯст медорад. Ҳамин ман шабида истам ваям давида мебиёд. Ман баям гуфта. Ана. Баъд мана ин Бьюти кафеям, ин цветочный. Ин бӯи баҳор, духтаро. Ҳар якташ ба ваи худаш. Баҳ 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 баҳ, чӣ хел бӯи нозук, чӣ хел бӯи зебо. Ҳамаш барои шумо, апо, хоҳарои азиз, барои занҳо, барои ҳар як таби нозук. Баъд ман инаш ман ба заказ шудагӣ, Бьюти кафеи новинка. Инам ҳамин бӯи пирожныю ҳам хеле мекунад. Хеле базеб. Мана ин Аромания. Инам коллекцияш ҷудо бисёр. Мана дыняш аст, абрикос, малина, бергамот, ваниль, морской бриз, белый чай, яблоко, фиалка, сирень. Мейнаш бергамотам яке аз ходовойтарин ҳамин. Ман якташа кушодагӣ барои худам. Ин коллекцияҳои ман, бибинед, кушодагӣ духичаҳо. Вай вай вай, хеле як бӯи нозук, бӯи баҳор, бӯи гулҳои баҳорӣ мекунад, бӯи бергамот. Ҳамин чои бергамотро агар нӯшида бошед, хеле ҳам бӯяш бамазза, таъмаш. Инам ҳамин хел бӯи як нозук барои ҳар як таби нозук. Ин духиҳои конфеткиам дафъаи оянда иншоаллоҳ заказ мекунам. Духтарои заказ карда дар командам бениҳоят таъриф кардам. Барои ҳамин ҳамарӯза истифода кардан, ҳамин вақти хӯрокпазӣ ва бӯи хӯрок мешавад котам, ҳамин ҳамарӯза истифода кардан бениҳоят варианти хуб. Мана ин Викинг Валкириям ҳамин хел бӯш свежий, ин барои парочка, барои зану мард. Шумо метавонед барои шавҳарҳоятон, бародаронатон, падар, модар. Восьмой элемента гап назанима мешавад. Таърифи ина ҳама медонад. Шампунаш ҳаст, мана ин духишам шавҳарам ба ҳаст. Ҳамин хел бӯяш бамазза, ҳамин хел бӯяш зӯр, боз стойкий, бӯи свежий, ин хел дилгиркунанда не. Ман фикр мекунам, ки аз компанияи Фаберлик барои ҳар як таби нозук краска для волос, мана даже мана ин хел профессиональный вай, мана шампуньоям буромад, кислородный чи Шампунь антивозрастной, ин барои мӯйҳои ранг кардаам подходит. Краскаҳо, крем крас для волос. Серияи Экспертам бениҳоят восстанавливающий ваёш, чизош. Мӯйҳотонро осеб намерасонад. Мана, даже шонаҳо ҳаст, массажный иҳон. Мана, ин расчёска, выпрямитель. Ҳам шона мекунад, ҳам мӯйҳотонро рост мекунад. Ин сушка для волос, мана инаш выпрямитель. Хулоси гап, мана ин, баъд мана ин шампуноваям дар бораш гап назанем, намешавад. Ин 380 миллилитр. Объёмаша бинед, XL нависондагӣ. Нархаша аҳамият диҳед. 139 рубл. Агар шумо ай 1000 рубл боло ба заказ кунед, уже 20% скидка кати мегиред. Агар шумо хоҳиши кор кардан надошта бошед, ҳамаи молу маҳсулота ман аллакай званиҳои баланд ба лидери ва баромадагӣ, скидки ман 26%, ман 26% скидкам кати ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба фарқ надорад. Заказ кара метиҳам, рафта боротона проверка карда, пункт выдачи ближайший хонтонанда оплатить мекунед. Баъд мана ин красный перец. Мана, разогревающая маска. Ин рост волос, мӯя месабзонад, дароз мекунад. Мана, ихе перцашай, сони масло усмашай, равғани усма. Баъдан ин шампуни равғани сидона, чёрный тмин, мӯя резонданаша нигоҳ медорад. 95% ҳама составаш, 100% чи ингредиентов натурального происхождения, ҳамаш табиӣ. Инаш асали, медовый шампун, мана инаш алой, крапивный шампун. Мана ина ман аллакай истифода карда, аллакай результаташа дида истодам. Бӯш ҳама хел приятненький, лечебный. Мана, хеле ки ҳамаи мо медонем, ҳатто ки пайғамбарамон саллаллоҳи алайҳи васалам Муҳаммад гуфта буданд, ки ҳамин равғани сиёҳдона ба ғайр аз марг ҳама чиз ба даво. Барои ҳамин чихе компанияи Фаберлик на самом деле бонуфуз, ҳамин ширкати мощный. Мана инаш гель для душа, мана липовый цвет. Озеро. Ҳамахе бӯш нежный, цветки липы, яъне ки бӯи гул, ароматный гель. Пӯстатонро мулоим мекунад. Сухость хушк намекунад, увлажняет. Расоям зур, мана инаш вообще бомбический. Ман ба ҳамаш заказ шудаги, аллакай мутаассифона ман видео кардам, ба вовремя успеть накардам. Як коробкаи дигараша гирифта рафтанд. Постоянный клиентон, мана ин земляничный, яъне ки клубника, увлажнение кожи. Ин гель для душаи бо таъми клубника. Пӯста мулоим мекунад. Инашам смягчение, инаш увлажнять мекунад. Мана ин медовый шампун. Ин шампуни асалӣ, ин питание нависондагӣ. Аҳамият диҳед. Мана, 95% таркибаш ҳамаш табиӣ. Ягон хел химикаташ нест. И самое главное, значоки халялаш аст. Ин ҳамаш санҷишҳои сахта гузаштагӣ, ай назорат, сертификаташам ани халал. Агар шумо ба лозим бошад, ман предоставить карда метавонам 100% ҳамаш. Мана ин зубной пасташам бениҳоят беҳтарин, ин лечебный, мана радиесефтаги. Ҳам кариес муҳофизат мекунад, ҳам бӯи даҳна мегирад, ҳам милкотона лечить мекунад, хун рафтан намемонад. Барои аҳли оила, мана, комплексный уход. Инам ҳамаш составош натуральный. Баъд мана ин гелчаям, гель для душа карамельное настроение, барои фарзандакон аллакай мо истифода кардем. Бениҳоят бӯи бамазза. Ҳамин ранге ки чупа-чупс хӯрсуди, мана инҷа даже расмаш аст. Гурбачаи назакак барои кӯдакона таъбошона хурсанд каранд. Раҳмати калон Фаберлик. 27 40 артикулаш, 200 миллилитр. Аллакай мо истифода кардем. Пӯста бениҳоят мулоимӣ, хушрӯ мекунад. Мана ин маская беҳади бад духтаро таъриф карданд, духтарони командам. Ин рост волос, яъне ки мӯя дароз мекунад. Баъдан аз ҳамин қаламфури сурху равғани усма составаш. Объёмаша бинед, чӣ калон. Артикулаш 3380, объёмаш 250 миллилитр. Апо, хоҳарон, мана укрепляющий, фаҳмидед? Бақувват мекунад. Хунгардиша нағз мекунад. Ҳамин мӯи сара бақувват карда, резондан ба муҳофизат мекунад аз резондан. Баъдан мана ин собунчаҳо, ин отдельный тема, отдельный мавзӯъ. Ин бо бӯи анамин тарбузу харбуза. Мана, якташа кушодам, набинтон, чӣ хел дастба удобный, особенно дасти кӯдак баям вообще беҳади бад. Аҳ, баҳ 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 баҳ, ҳамин ранге ки харбуза хӯрда бошам. Инаша бинед, ман гап надорам, аҷоибот. Аҷоибот. Аҳ аҳ аҳ, чӣ хел бӯи балаззат. Вообще нархҳошонам доступный, качествошам бениҳоят беҳтарин. Дастои ман ба аҳамият надиҳед. Сабзия бисёр пӯст карда будам, безеб кардааст, ҳеҷ гап надорад. Аз кремакҳои Фаберлик заказ кардам, ай хотирам баромадааст. Акнун мана ин детский гель для душаҳошам аст. Барои нав таваллудшудагӣ навзодоям ҳама ай ҳамин серияҳош аст. Ин 3+, ин аз 3 сола боло ба. Ва ранге ки малина, малина хӯрда бошам. Ҳамин бачаҳом уже ин кати истифода кардагӣ, ай ҳамин намуд, ҳамин душ кунонда барорам, ҳама либосаҳошона бӯи малина фаро мегирад. Бениҳоят зури бад. Мана ин бӯи садбарги сафед мекунад ин. Ин Pour toujours, духтарои азиз. Ин яке аз парфюмҳои беҳтарини компанияи Фаберлик. Вай, ҳамин хел нозук, ин танҳо барои арӯсакҳо, барои таъби нозук. Апо, хоҳарони азиз, ина ду намудаш аст. Ина аҳамият диҳед. Ин мана ин Pour toujours, Pour toujours, ин туалетный водаш. Ин масалан 2 соат, 3 соат бош меистад. Акнун боз мана инаш аст. Ин Pour toujours оригиналный. Pour toujours анал. Ин парфюм, ин чиста парфюм, ин бениҳоят концентрацияш ин ба дида баланд, дизайнашам бениҳоят зебо, артикулаш 3321, мана парфюм. Бо ина як таърихи худашай. Ина ҳамин рӯзи тӯи ҳамин президенти компанияи Фаберликанда Нечаева, рӯзи тӯяшон ба як француз ҳамин духи производить мекард. Рецепташа специально барои меҳмонҳои дар тӯй ширкат кардагӣ разработка карда баромада, ҳама ва тӯҳфа шудагӣ. Ина як таърихи худашай. Канякун мекушоем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин духи номер один Фаберлик. Апо, хоҳарони азиз. Ина бинед, ин коробочкаша хушрӯгиша бинед, ин отдельный внимание требует. Ина я, ина бинед, ин кабутарка бинед, ин чӣ хел романтичный. Оҳ, ман мегардам ин ба. Акнун худатон бинед, мана инаш туалетный водаш, ин арзонтар, инаш бошад стойкий ҳай. Ин ба дида боз стойкитари, зеботарай. Мана ин открыткачаша боз бинед. Паҳлӯш ба мана Pour toujours Фаберлик. Инҷо нависондагӣ. Дорогие друзья, у вас в руках особенный аромат. Он был создан французским парфюмером Нечла Барбер специально ко дню нашей свадьбы. Мы думали, какой подарок сделать гостям, чтобы у них осталась память об этом счастливом для нас событии, и решили, что лучше всего сохранить настроение праздника свадебный аромат. Аромат так понравился нашим родным и друзьям, что по их просьбе и при поддержке специалистов Faberlic мы выпустили аромат Pour Toujours, чтобы со всеми поделиться атмосферой нашего праздника. Теперь и вы гости на нашей свадьбе. Будьте счастливы, любите и будьте любимы. Марина Бинеяк. Внимание, калона талаб мекунад. С уважением, Алексей и Елена Нечаевы. Рӯзи тӯёшон ба хеле гостиҳова тӯҳфа кардаги, специально французский парфюмер ина создавать кардаги рецепташан. Ина бинед, макарам ҳамин хел кори беҳтарина бо ягон ҷо меёбед, ба хоҳаро. Ва чӣ хел бӯи аҷоиб! Оҳ, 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 ман сер намекунам аз бӯй кардани ин духи. Хеле ҳам барои ҳамин гуна таъби нозук, хос барои арӯсако, барои модарҷоно, барои апаву хоҳаро. Шумо бояд ҳатман аз ҳамин гирифта модарҷонотонро хурсанд кунед. Модарон меарзанд барои ҳар як тӯҳфа, арзандаи ин гуна тӯҳфаҳои беҳтарин ҳастанд. Ба фикрам, ҳамин паҳлӯшба аввал ина мондан дар кор. Ина ман бо отдельно дар бораи ин отдельно бо видеоча мекунам, иншоалло, чунки оно того стоит. Акнун мана зубная щётка, бинед, хоҳаро, ин барои проба заказ кардам. Инҷа мана Фаберли силиконовая зубная щётка. Ин барои ҳамин чувствительный дандоною милкова бениҳоят мувофиқ аст, намехарошад. Так, ман инҷа ҷои мекушодагиш ба хиёли худам. Ҳамин хел упаковка кардагӣ, ки упаковкаш ман гап надорам, ҳамаш мустаҳками, хушрӯй, прямо аз завод. Нархош барои ҳаминам доступный. Ина я ин чай мулоима, ки ин щетинаш силиконовый, ин хел просто ранги ришки бо ин хел щёткаҳои сахт не. Ман ҳатман аз ин наздиконам биам албатта заказ мекунам. Шавҳарам ба детскиш бошад, меоша писарчам биам заказ кунам мешавад. Падар модар ба ҳатман заказ кардан дар кор, особенно одамоне ки протезошон ҳаст, ани вайҳои милкошон бо двойной, ду баробар чи чувствительный мешавад, хунравӣ мешавад, ҳамоя ҳамаша пешгирӣ мекунад. Мана ин хел чишкати қатӣ беҳтарин, идеальное решение. Акнун, апу хоҳарони азиз, мана ин лакчае бинед, ин коллекцияи бачагона. Так, мана ин барои духтарчам заказ кардам. Шумо ба нишон диҳам, ранг не, просто ин хеле блёстка. Мана чӣ хел хурсанд шуд духтарчи ман, ҳамаги 4 сол дорад. Боз ина детский теню ҳама ваёш ҳаст. На артикуляш, кадоме ки интересно аст, 71098. Ин водяная основа. Вот мана ин помада заказ кардам. Баъд мана артикуляш, агар хато накунам, мана ин 40989. Рангаш ҳамин ранги лаб аст, ин хеле вызывающий, яркий не, ман яркиро наз намебинам. Мана бинед, гӯё ки ранги лаб бошад. Вот ин качествои камераи ман иқай хушрӯй. Ман мана, мана дидед, дар даст маълум не. Вот инҷа бо ин хеле магнитчаш аст, крышкачаш нағз фиксирована, қапида месад. Дидед, мана автоматически магнитчаш уже қапидина, кушода намешавад. Мана ин коробочкаш, мана ин хел пешакӣ кушодам, ки вақти қиматбаҳои шумона бисёр нагирам. Апо, хоҳарони азиз, барои ҳамин шумонам фикр карда нашинед, марҳамат ба командаи беҳтарини ман. Баъд мана ин кушона заказ кардам. Мана коробочкаш, мана ин. Вот baby face нависондагӣ аст. Face ин рӯи, baby ин нинича, яъне ки пӯсти рӯятона, ранги пӯсти навзод, ҳамин новорождённый, бо ин мулоима ки хуш рӯй мекунад. Тональный кушон для лица. Ин специально барои он апо хоҳароне, ки пӯсти рӯяшон пудрая ё ин ки тональный қабул намекунад. Ҳозир ман ина мекушам. Ман он тараф багардондам, ки чтоб мана нишон натиҳад. Инҷа оиначаш аст. Вот мана ина хеле, ина бинед, ин чӣ хел муҳофизат кардагӣ, ҳола чанд қабати крышкаҳош. Мана ин, баъд мана ин спонжикаша бинед, чӣ хел удобный. Мана Фаберлик нависондагӣ. Мана, ой, бисёре бад гирифтам, хай, ҳеҷ гап надорад. Ҳозир дастамда нишон медиҳам. Мана, бохорам, ин барои пӯсти рӯи гандумранг, саб сафедаша ман нағз намебинам, чунки пӯсти ман ҳамихел сабзина, ман ҳамихелиша нағз мебинам, ки просто маскировать кунад шуд. Мана ин дасти ман ҳозир қибаттаин нашуд, может быть, инҷа. Вот мана, бохор, кама как шабидам, чӣ хел равномерный, идеальный, мана селиқи хушрӯ кард. Агар шумо через ман заказ кунед, 20% скидка не, 26% скидка кати заказотона оформить кара метиҳам. Ҳамин ки пункт выдачиотон бараста рафт, пулаша баъдан мегузаронед, оплата мекунем, бе предоплата ҳам мешавад. Постоянный клиентҳо обязательно тӯҳфаҳо ман подарка мекунам. Клиентский чатамба добавить мекунам, барои постоянный клиентҳо розыгрышҳо мегузаронам каналаманда, ой, ватсапаманда, группаи ҳамон клиентский чатба. Баъд ман ин хеле духичаҳоям ҳаст. Иҳон ин чиста, мана ай ҳамин Бьюти Кафе, Бьюти Кафе. Мана ин сумочка гирон гаштанда, объёмаш майдачаш 30 миллилитр. Мана ин шариковый дезодорант, бинед, 48%, ой, 48 соат муҳофизат мекунад, арақкунӣ ба бӯи безеб пайдо намемонад, нама кушодагӣ. 25,92 артикуляш. Дезодорант, антиперспирант. Вот, 48 часов защиты, 48 часов защиты, содержит антибактериальные компоненты. Антибактериальные бактерии пайдо кардан намемонад, кожая пӯста. Спирташ нест составашанда, кожая пӯста раздражать карда намехоронад. Доғ намемонад либосатонба. 48 соат. Чӣ? Чӣ хел бӯяш нозук. Беҳтарин. Мана ин тушь. Ина ман давно заказ карда будам, ози хостам, ки видео кунам. Инам аз компанияи Faberlic, ин водостойкий тушь. Мана 56,37. Ина ман ҳоли ор мекардагӣ, ман харидаги будам аякта. Консультант. Ҳамин хел қимат харида будам, ки ҳози худам регистрация шудам, ҳам маошаша гирифтам компания, ҳам фоидаша дидам, ҳам ана ин борои аз ҳисоби маошам бепул гирифтам. Ҳам бо апо хоҳаро, як командаи беҳтарини апо хоҳаро ки шинос шуда, коромои пеш бурсудем, ки ин бениҳоят як беҳтарин аст. Беҳтарин, ман гап надорам. Ин бар ин магарам кори беҳтарин дар ягон ҷо ҳаст. Ина бинед, ҳатто саломатии моя ғамхорӣ мекунад. Секреты Востока. Инам составаш ба равғани сидона ҳаст. Ина бинед, мана. Мана ин хел капсула кара. Хондагӣ хӯрданаш бениҳоят удобный. Равғани сидона як вақти ман барои пешгирии касалиҳо гуфта истифода кардагӣ будам. Хӯрданаш қин. А ин бошад дар капсуланда. Ягон хел желатини хукаш нест. Ин мана баи халялаш аст. Значоки халял, мана бинед. Инҷа взрослым употреблять по две капсулы в день. Ду донагӣ. Ду донагӣ. Составаш, яъне таркибаш: смесь пищевых масляных экстрактов, семена чёрного тмина, семена хельбы, пажитника, корень кист ольхинды. Ҳамаш вай натуральный составаш. Сони амана ин омега 3. Ина ҳоли ман кушодагим не, мана ҳозир. Ина кушода аллакай хосудиам, фоидаша дидам. Беҳад, ҳатто ман недавно гайморит шудам. 5 рӯз температура карда будам. Ҳамина ки борам омад, сразу хӯрдана сар кардам, ки бе ягон хел дору дармон ин мана табобат кард, мана ба по хезонд. Температурама вай накард. Гуфти гапо, иммунитетама укреплять кара, мустаҳкам кард. Дигша ман фоидаша дидам ҳамина. Худо ба шукр, алҳамдулилло, ҳозир сиҳат саломат шудам. Мана ин омега 3, ина бинед, ин запечатана. Инам хеле буд. Ин Секреты Востока ам хеле запечатана буд. Инҷа подробно нависондагӣ. Инам мана 60 капсула шай дохилаш ба 15779 артикуляш, значоки халялаш. Баъдан инҷа нависондагӣ, ки барои занҳои ҳомиладор и кӯдакони грудной будагӣ, кормление мекардагиҳо мумкин не. Агар аллергия кунадам, мумкин не нависондагӣ. Срок годностишам 2 сол. Омега 3 мо ҳама мо медонем. Ин ҳатто ки мағзи сар баям фоидашай, устухоно ба ҳама чи ба фоидашай. Ина детскийшам ҳаст Фаберлик, ай детскийшам ман заказ мекунам, иншоалло. Боз дигар намуди витаминҳоям барои аҳли оила заказ мекунам. Акнун мана ин средство для очищения ванной комнаты ҳаст. Ваннаҳотон сап сафеди хушрӯ кара ялақоси кунанда, блеск метиёнад. Ман ина уже кушода истифода кардагӣ. Заказ баям постоянно клиентҳо заказ мекунанд. Ҳамин 2-3 минут загрязнённый, зардшудагӣ налётошро вай кунед, агар сап сафед кара метиҳад. Сап сафед кара, хушрӯ кара метиҳад. Мананда боз перчаткашам ай специально барои ваннашӯӣ ва ҳози ман уже истифода кардагӣ, наовардам видеоба. Мана ин чи Фаберлика чистящее средствоаш барои духовкаю, плитаю, кастрюлю, дегу ҳамаш ба мешавад. Ин универсальный. Ҳамин камтар посудаи гарм кара, дегами вай кастрюлями камтарак мешавед, ягон хел симак пимак дар кор не. Ҳамин даруни 2 минут нагузашта полный жира нагара, ягон хел беусилия топ тоза нав бар ин кара метиҳад. Ҳама чиз ба мешавад. Ин самый ходовойтарин вай средствои компанияи Фаберлик. Ина бинед, ки компанияи Фаберлик ҳам тозагия, ҳам хушбӯия. Хушбӯиям ин суннати пайғамбарамо, ҳам ҳатто ки саломатии моя муҳофизат мекунад. Раҳмати калон барои Фаберлик, барои чунин ғамхорӣ. Биёед, апо хоҳарон, фикр карда нишиста, марҳамат ба командаи ман. Сумочкаҳо барои модный духтаро, мана ин зонтико леопардовый, мана ин хел геометрические узоры, шарфико, ҳама чизаш ҳаст, сердечковый принтовиш ҳаст, чёрныйш барои мардҳоям. Ин чёрный универсальный, ҳама мешавад. Мана ин хел цветочныйҳош, хел футболка, кроссовки, кепка, нижний бельёҳо, носки, мана ин хел мананда ҳаст. Ванная умуман намехарошад, хушрӯй кара, топ тозаи сипсивех кара метиҳад. Беҳади бад зур, советую. Ҳама чизое ки ман истифода кардаги, ай ҳамаш ман довольна. Ин пятновыводителоям зӯри бад. Писарчам якун дуюм синфанда мехонад, ин куртаҳои сафедаша замочить мекунам, наппа нав кара метиҳад. Мегирам, обгардон кара, стиральныйва андохта, стиральный порошоку кондиционероша меанзам, гранулаҳои ҳамин хел бӯйша хушрӯ, бӯи хонаи фаро мегирад. Акнун ин посудаҳои шикарныйша бинедон, вообще такашба намегирад. Ин сковородкаҳо ҳамаш акция рафтост, нархош бениҳоят доступный. Агар через ман заказ кунедон, 26% скидка. Доставкашам қимат не, доставкашам то 2099 рубл, ай 2000 болова 149 рубл. 100 000 русбиам заказ кунедонам, ҳамон 149 рубл то пункт выдачи наздикии хонтона доставка мекунам. Мана ин хел чойои лечебныйш аст. Мана ин антистрессаша ман истифода кардагӣ, ин успокаивающий валериана, чай шиповник, фенхель, лаванда, мелисса, артикуляш 15667. Ин агар касе ки ҳамин ягон хелам приступи, масалан, санги талхами ё ин ки приступи желудок мебошадам, ин ҳеҷ чизе наш нест, полный успокаивать кара, лечебный, илтиҳоби ҳамин меъда, санги талхадон, ҳамаша успокаивать кара, лечить мекунад, ҳамаш полностью 100%. Мана ин ҳама намуди витаминҳош, мана хел спирулина ҳаст. Вот ҷудоям хелаш муд барои саломатии ману шумо. Витамини С, чиқе ки медонем, иммунитет ба полностью ёрдам мекунад. Мана ин детский серия, бинед, то ҳатто мӯи кӯдак ба пошида шона кардан осон шуданаш биам ҳаст. Мана ин зубной пастаҳош 3 сола плюс ба, 6 сола плюс ба, помадаҳош, ина бинед, чӣ миленький. Худо хоҳад, духтарчам ба заказ мекунам, ки хурсанд шавад. Писарчам биам зубной пастаҳои 6 плюсаш. Ин барои пой, баҳор шусос, ҳама босоножки кати мегардад, ҳамин кафи пой накафиданаш ба заказ кунитон. Мана иҳон XL гель для душаҳо, объёмаш калон, 500 миллилитр. Анамин бениҳоят бӯш ба зеби хушрӯй, расо зур, продукцияҳо шикарный, качество шикарный. Вот анамин набор ҳозир 1 рубл ба мегирад новый консультанто, первый шагаша гузарад, агар ки регистрация шавад, агар барои ҳамин шитобед. Мана ин Пуртужур, мана ин ман обзор кардам ку. Мана ин, апаву хоҳаро, ин духиш, ин ҷудоям стойкий. Баъдан мана ин Туалетный вода ш, сони парфюмерный гель для душа шам аст. Ҳами хел бӯи хушрӯ мекунад. Ҳозир агар ё инаша, ё инаша харидорӣ кунед, агар ин парфюмерный гель аша 1 рубл скидка ба мегиред. Мана ин шампунош для всей семьи, ҳамава мешадин, ҳамава питать мекунад мӯя, восстанавливать мекунад, блеск метиёнад, шелк бӯи силиқи гладкий хушрӯ мекунад, мӯйҳотонро ҷилодор мекунад. Ҳама чизош беҳтарин, апаву хоҳарон. Мана ин духи новинка, кстати, ин нав баромадагӣ. Вот шанси беҳтарин. Кроме ин, барои командамои пешравиш, барои новичок ҳое, ки первый шаг ашонро мегузаранд, барои новичок ҳое, ки команди ман ба омада регистрация шуда, командаи беҳтарини монда ҳамкорӣ мекунанд, ҳамаи нозукиҳои корро омӯзонданд абсолютно 100% ройгон, бепул. Регистрация шуданашам бепул. Аз шумо хоҳиши кор кардан, телефони ба интернет пайваст буда, ҳамин 2-3 соати коритонро ҷудо кардан, аз хона нишаста, назди кӯдакакотон ба, назди падар модар ба, назди шавҳар, аҳли оила ба. Ин шанси беҳтарин барои модарони кӯдакдор, донишҷӯи духтарон. Иҷозати аҳли оилатонро гирифта, марҳамат ба командаи беҳтарини мо. Агар шумо первый шаг атонро гузаред, мақсад, шумо агар боз ё 50 балл кунед, ё 100 балл ҷамъ кардед, дар бисёр намуди розыгрыш ҳои мо иштирок карда метавонед. Апа хоҳаро, ҳам кор ҳам командаи худатонро созед. Гуфти гапо, твой успех в твоих руках. Ҳар яке мо шансамо як бор, хоҳаро. Мана ман аллакай команди худама беҳтаринама сохтагӣ. Командамон аллакай чор нафар, алҳамдулиллоҳ, старший консультант шуданд. Бисёриҳошон первый шаг ошона гузаштанд, зарплата ҳошон гузашт, скидка ҳои 26% молу маҳсулотҳое гирифтидан, ҳамашон довольны. Командаи мо, ҳар яке шумо то ҳол регистрация нашуда бошед, дар командаи беҳтарини худам интизорам. Нозукиҳои корро меомӯзонам ба ҷону дил. Агар ки директор шавед, дар первый линияи ман регистрация шуда бошед, ҳатман чаллаи тилло аз ман туҳфа. Боз бонусош ҳаст компанияи Фаберлик. По быстрому старту директор шавед, двойной карда мегиред ҳамаи бонусоша. Кроме 21 рӯз пас маошҳои гирифтодагитон, ҳам скидка, ҳам подарка, ҳам розыгрыш, ҳам бонус, ҳам чаллаи тилло. Марҳамат, шанси худро аз даст надиҳед, командаи Фаберлик ба ҳамроҳ шавед. Фаберлик бар ин беҳтарин компания дар ягон ҷо вуҷуд надорад. Ин 27 сол аллакай дар Россия, склад ош ҳамаш российский. Шумо прямо аз склад, бе ягон хел посредник, напрямую аз производитель харидорӣ мекунед. Барои ҳаминам нархҳошон слишком бад арзон, при этом качество шикарное. Бо ина бинед, внешний вид ашам чӣ хел привлекательный, хушрӯ. Раҳмати калон, ки бо мо будед. Видеоҳои моро дастгирӣ кунед, лайкҳои худро, комментарияҳои беҳтарини худро дареғ надоред, ёру дӯстонатонро даъват кунед. Ҳамаатон ба саломатӣ, хушбахтӣ, барори кор, хонаи обод, осмони софу беғубор, тинҷиву осоиштагӣ хоҳонам. Дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед то видеоҳои оянда. Худоҳофиз.